ирода инамча гузаштагӣ буд. Рост меги шайхус. Тира намедунам не ки мактаб вақтои директори Қурбонов зур буд. Ту медони ки ма ягон жура надоштам даиҷа. Чӣ? Ягонта? Чун? Бо ман чӣ фикр мекардам, брат? Беғайр аз диловар. Ма фикр мекардам мактаб ранги бузии асасинаи ҳама братстван, бародарам. Не ки баъди ӯ коре ки умед карда бидай пишти арӯз, анамҷа хит кардам ки ҷурагӣ ҳамаш дурӯғай. Аки баи тай оташ шефи намбоя шартай дувдувӯи холӣ. Ту тамошо кардӣ кинои асасина? Ма сағраи кӯчаем, ман хеле тамошо намекунам. Тамошо кира бача чӯ кардӣ? И ай ҳама кинои дӯстдоштамай бадай Дедпул. Анамҷа хит мекунӣ ки ҷурагӣ фақат ба гап нестай. Гуфти ҷавлон ҳама ҷурагида наметунам. Хай ирай кадом тараф бинем. Мисол чокар. Хечка. Брат, ҳамун рӯз не ки Фаруқ ҳай талпачаш ганда кори мирғӣ кардагӣ буд. Гумишка, ира ма фурӯмӯш кардагирам. Тамоман. Даёдум нест. И кори хубае. Медонӣ ма чӯ кардам? Ҳамаи ҳамун қаҳру ғазабе ки буд, якҷояшон кардам, дар як ҷо задамшона хит карди охӣ? Дига ягон ҷо мағам нестай. Ҳо, не ки ӯ кори хуб нест, брат. Ҳо, медонам тага, кори хуб нест, не ки мара даёдум ҳастай ҳамун рӯз я пастубкаи тенҷ кардӣ. Куртката мада дода будӣ. Не, ӯ пастубкам набуд, не ки ҳамун курткача дига надидам. Гӯш ки тага, ҳазор раҳмат ки ҳамҷа ёрдам карда будӣ. Ячи инсони хуби да. Любой каси корам мекард. Медонӣ, як чӣ дига бугум? Баъди ҳамун кору бор, ман ҳам қасолаи тамоман либосома накашидам ба маънои дар пеши одамо. Чӣ гуфтанӣ дар байни 20 солу литра ҳеҷ катаналиш надида? Обозида чӣ, брат? Обозӣ фақат хонада душ мекунам, тамом. Боб, агар дар бораи тема Форат гап задам, ман тайёрам. Ман ҳама вақт тайёрам барои гапзанӣ реально. Форат ҳамин темаро мешунем. Унаби? Па, ира нигоҳ мо осорхона кардиям, ку и ҳама барои мо боша чӣ? Ма фикрам барои пагаи ҳамаи тайёриё. Хай тамом, биё мерем. Чӣ? Иҷо намерем. Хита нигоҳ ки инҷа чӣ хелӣ? Паркур, трейсер, волейбол, ҳама майли актёр. Алло, чӣ мактаб? Паҳ то ба кам нигоҳ ки Камила Каримовна, ячи арӯси тенҷ буд. И ҳамаш ёдгории айхонандаи беҳтарини мактаби 58, нигоҳ ки? Дидестам. Рости гап ман ёдама дига намешносам. Ёдам мехост дунёро айхидиш кунам. Агар хид мекард ки ман мешава, ба фикр ман вақт чаддор мекашид. Яй кинои арӯси замонавие? Не и гапои бубугиян. Ё и гапои аюнав кинои великолепни векай? Ҳама фаҳмидам, Ҷек Чан. Не, ман вообще кинои туркӣ тамошо намекунам. Бовар ки, брат, дуруни мада. Ман гуфтанем ки хидмат тамоман соҳиби тақдири хидм ҳисоб надорам. Ту соҳиби тақдирам набошӣ, не ки тақдирҷунбон тӣ. Агар ту набошӣ кия ягане? Гӯш ки мара, брат, ҳамаи ӯ ғайбатое ки одамон мекунанд, медонам ки ай ба хилишон мекунанд. Ту нисбати ӯ ба ақлтарӣ. И ҳақиқат ай. Даёд биёр чанд қа одамонро баланд бардоштӣ. Ма айтани вотида раҳмат мегӯм. Гӯш ки олия метонӣ задди сальто парӣ? Ҳама ҳайрон мешиданд. Па, и чӣ тари мекарда боша? Натури ту чӣ хеле кора мекардӣ? Чун равидша мекардам, паридем, ё чӣ гирифтем? Ина дидӣ? Ку як бор такрор кӣ? Не, шикама бебахдоғӣ намешава парида. Ай, чӣ гапай? Хид накам, брат. Шайхисия. Баски, брат. Шайхисия. Мепара ҳози задни сальто. Шайхисия. Ҳама мехоҳанд ки шайху задни салто бизанад. Ва. Майле, ман мезанам, агина задни салто чара бигириш тага.